Хайна бинем бача зала. Ина нигоҳ кунем бачаҳо, шароити зали боксатам. Ина раздевалкаш, раздевалкаи зали бокс. Нигоҳ кунед, треза надора. На нигоҳ, ҳамин қадар одам машқ мекунад. Зал вообще зали боксай, ринг надора вообще, мишокҳои ҳалол даже надорем. На зимистон мешава, ҳамаи трезо ҳуяй. Бачаҳо, ҳаматон дидем шароити зали бокса. Ин акай азиз. 30 сол шид қариб хеле шароита машқ кесан, бо результат нишон метаҳанд. Хая бачаҳо, дидем шароити зали бокса. Зали бокса ринг надора, хел ноҳияҳо мерай ринг, ҳама чи шароит муҳайёай. Онам хел шароита на чанд сари сол шид ки бачаҳоро дарс додистем. Ин акай азиз қариб 30 сол шид ки дарс додистай. Мақсади ягон маҷбурӣ нестай, мо ягон татона маҷбур намекунем. Коми қади зурастон чанд қая метонем, мақсад сами худтона бигзорем. Мо анҷара полни ремонт карданием, ринг хариданием, ҳамаро таъмир карданием, трезоша ҳалиш карданием, ҳамин шароитҳоро муҳайё карданием. Коми чанд қая метона, қади зурастшон бачаҳо. Имина ма худам 5000 сомон сами худам мегзаронам дар ҳамин зал барои таъмираш. Шумо бачаҳои ғариб, бачаҳои сарман, шерои нари сарман, коми чанд қай зуруш мераса, 100 рублай, 1000 рублай, чанд қай зуруш мераса, сами худтона бигзорен, боқӣ дар амони худо бошед.